ассалому алейкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар тарафи диагностика ҷойгир мебошад. Ман ҳамин диагностика, беморхонаи Истиқлол, Султони Кабир ва рост роҳ ба сӯи сирк. Аз ин тараф бошад 46 микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, бинои Акфикс. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои Истиқоматӣ. аз 16 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 15 ошонааш ҷойгир аст. Дар инҷо қаҳвахона ва маркази савдо ворид мешавем. Дохили бино дӯстони азиз, дар бино ду лифт аст, ҳардуаш кор мекунанд, ҷои зиёд. дар як подъезд дӯстони азиз ҳамагӣ 5 та хона ҳаст. марҳамат худи хонаи фурӯшӣ сехонагаи пурра мебошад дӯстони азиз. 4 та треза дорад, заводской сехонага бо масоҳати қариб 90 метри квадратӣ, аниқтараш 89,3 метри квадратӣ дӯстони азиз. Чӣ хеле ки мебинед ҳамаш бо хишти пухта. дар 15 ошонаи бинои новостройка худи бино аз 16 ошона иборат аст дӯстони азиз. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. наворумона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад. роҳ раваз дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи Истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона ва дар инҷо бошад ҳамому ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷраи Истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра дӯстони азиз. хона чӣ хеле ки мебинед коробка мебошад, яъне бе таъмир аст. дар инҷо ҳамом. ин бошад ҳоҷатхона. ҳоҷатхона ва ҳамом алоҳида мебошанд дӯстони азиз, лекин чӣ хеле дидед ҳамомаш калон аст. метавонед дар дохили ҳамом боз ҳоҷатхонаам кунед. ин дуюм ҳуҷраи Истиқоматӣ. дар дохили ин ҳуҷра боз балконам ҳаст. чӣ хеле ки мебинед. сеюм ҳуҷра. дар дохили хона чӣ хеле ки мебинед қум ҳаст, ҳамаш меистад. трезои хона дӯстони азиз тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча, бозор ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад дӯстони азиз. мана ҳамин диагностика мебошад. ва ин бошад ошхона. дар дохили ошхона боз теғзона ҳаст. теғзонаи калон бошад. нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. бениҳоят варианти хуб аст дӯстони гиромӣ. сехонагаи пурра мебошад. трезоаш роҳи калонро нигоҳ мекунад. минтақаи беҳтарин, яке аз домҳои хуби шаҳри Душанбе ва ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. марҳамат, занг занед, муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.